дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сарвари давлат бо президенти ҷумҳурии Италия Серҷио Маттарелла мулоқот карданд. байни Тоҷикистону Италия 7 санади ҳамкорӣ ба имзо расид. ширкатҳои Ҳиндустон ба истеҳсоли молу маҳсулоти саноатӣ дар Тоҷикистон изҳори ҳавасмандӣ карданд. тавофуқи Тоҷикистону Ӯзбекистон доир ба гузариши транзитии мошинҳои боркаш бе рухсатнома. даъвати баҳории шаҳрвандон муташаккилона идома дорад. маҷмаи фарҳангиву таърихии қалъаи Хуҷанд дари худро боз намуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Италия муҳтарам Серҷио Маттарелла мулоқот карданд. маросими истиқболи расмии сарвари давлат дар назди қасри президенти Италия Квиринал баргузор гардид. меҳмони олимақом сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар саҳни қасри Квиринал президенти ҷумҳурии Италия самимона истиқбол гирифт. роҳбарони ду давлат дар болои қолин қарор гирифтанд ва сурудҳои миллии ду давлат садо доданд. баррасии масоили ҳамкории Тоҷикистон ва Италия дар қасри Квиринал дар мулоқоти хосаи сарони давлатҳо оғоз гардида бо иштироки ҳайатҳои ҳарду ҷониб идома ёфт. ҷонибҳо зимни музокирот маҷмӯи масоили ҳамкории байни ду давлат ва густариши робитаҳо дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодию тиҷоратӣ, инчунин имконоту татбиқи лоиҳаҳои муштараки сармоягузориро баррасӣ карданд. баҳрабардорӣ аз таҷрибаи ғании Италия ба хусус дар соҳаҳои гидроэнергетика, саноати сабук, хӯрокворӣ, дорусозӣ, истихроҷи маъдан, истифодаи захираҳои табиӣ ва кишоварзӣ аз самтҳои афзалиятноку барои ҷонибҳо судовар номида шуд. барои густариши ҳамкории ҷонибҳо дар бахши хусусӣ иқдоми саривақтӣ хоҳад буд. ҷонибҳо оид ба рушди бахши сайёҳӣ ва инфраструктураи он, робитаҳои фарҳангию гуманитарӣ ва ҷалби ҷавонон ба таҳсил дар муассисаҳои олии Италия табодули афкор карданд. зикр шуд ки парлумонҳои ду давлат дар чаҳорчоби парлумони Аврупо ҳамкории судманд доранд ва барои ҷоно кардани он таъсиси гурӯҳҳои дуҷонибаи дӯстии парлумонии Тоҷикистон ва Италия амри зарурӣ аст. зимни баррасии масоили амнияти ҷонибҳо оид ба роҳҳои муборизаи босамар бар зидди терроризм, ифротгароӣ ва ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ аз ҷумла қочоқи маводи мухаддир ва ҷиноятҳои киберӣ андешаронӣ карданд. дар фарҷоми мулоқот сарвари давлат аз президенти ҷумҳурии Италия даъват ба амал оварданд ки бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф орад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар доираи сафари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Италия пас аз анҷоми мулоқоту музокироти расмӣ байни Тоҷикистон ва Италия санадҳои нави ҳамкорӣ ба имзо расиданд. таври хадамоти матбуоти сарвари давлат хабар медиҳад, дар маҷмӯъ аз рӯи натиҷаҳои вохӯрии сатҳи олӣ 7 санади нав ба имзо расид. аз ҷумла созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Италия оид ба ҳамкорӣ дар масъалаҳои амниятӣ, ёддошти тафоҳум байни агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Италия оид ба ҳамкории оперативӣ дар мубориза бар зидди маводи нашъаовар, ёддошти тафоҳум байни кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати сайёҳии ҷумҳурии Италия оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи сайёҳӣ, барномаи ҳамкории фарҳангӣ, илмӣ ва технологӣ байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Италия барои солҳои 2024-2027, ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи рушди устувор байни кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати муҳити зист ва амнияти энергетикии ҷумҳурии Италия, созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Италия оид ба бекор намудани талаботи раводид барои дорандагони шиносномаҳои дипломатӣ, барномаи ҳамкорӣ байни вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати корҳои хориҷӣ ва ҳамкории байналмилалии ҷумҳурии Италия барои солҳои 2024-2026. ҳамчунин пеш аз ин зимни мулоқоти сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарвазири Италия Ҷорҷа Мелони масоили густариши робитаҳо дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷоратӣ, фарҳангию гуманитарӣ ва амнияти баррасӣ шуд. ҳар ду ҷониб оид ба тавсеяи ҳамкорӣ дар соҳаҳои гидроэнергетика, саноати сабук, хӯрокворӣ, металлургӣ, маъдан, кимиё, кишоварзӣ, дорусозӣ ва сайёҳӣ изҳори ҳавасмандӣ намуданд. ҷалби сармояи итолиёвӣ барои рушди соҳаи саноати Тоҷикистон барои ҳар ду кишвар судовар номида шуд.
таъсиси хатсайрҳои мустақими ҳавоӣ ва робитаҳои дуҷониб дар соҳаҳои маорифу тандурустӣ, ҷудо кардани квотаҳо барои шаҳрвандони тоҷикистон дар муассисаҳои олии Италия аз мавзӯъҳои дигари мулоқот буд. ҷонибҳо зимни музокирот маҷмӯи масоили ҳамкорӣ байни ду давлат ва густариши робитаҳо дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодию тиҷоратӣ, инчунин имконоти татбиқи лоиҳаҳои муштараки сармоягузориро баррасӣ карданд. ҳамчунин дар рафти мулоқот масоили дарёфти роҳҳои нави ҳамкорӣ дар самти рафтуомади шаҳрвандон ва таъсиси хатсайри мустақими ҳавоӣ байни ду давлат баррасӣ кардид. сарвари давлат аз Ҷорҷа Мелони даъват карданд, ки дар вақти барояшон мусоид бо сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф орад. бо мусоидати сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Ҳиндустон дар шаҳри Деҳлии Нав, вохӯрии раиси палатаи савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамшед Ҷумахонзода бо шарикон аз Конфедератсияи байналмилалии саноатӣ, Федератсияи палатаҳои савдо ва саноат ва Палатаи савдо ва саноати Ҳиндустон дур кардид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар мулоқот масъалаҳои мубрам аз ҷумла имконияти сармоягузории ҷумҳурӣ дар самтҳои саноат, энергетика, рақамикунонӣ, истихроҷ, коркард, бандубаст, дорусозӣ, сайёҳӣ, логистика, минтақаҳои озоди иқтисодӣ ва шароити барои соҳибкорону сармоягузорон фароҳам овардаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муаррифӣ шуданд. изҳори ҳавасмандӣ карда шуд, ки ширкатҳои Ҳиндустон истеҳсоли молу маҳсулоти саноатиро дар Тоҷикистон аз ҷумла минтақаҳои озоди иқтисодии мамлакат амалӣ намоянд. дар анҷоми вохӯрӣ ҷонибҳо омодагиашонро ба тавсеяи минбаъдаи ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ баён доштанд. дар чаҳорчӯби сафари давлатии президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ба ҷумҳурии Тоҷикистон протокол дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба созишномаи байниҳукуматӣ дар бораи алоқаи байналмилалии автомобилӣ аз 9 марти соли 2018 имзо карда шуд. тавре ки вазорати нақлиёти ҷумҳурӣ хабар медиҳад, мувофиқи протоколи имзошуда гузариши транзитии воситаҳои нақлиёти боркаш тавассути қаламрави ҳар ду давлат бе рухсатнома амалӣ карда хоҳад шуд. низоми нав баъди тасвиби протокол аз ҷониби ҳар ду давлат мавриди амал қарор мегирад, омадааст дар хабар. ба иттилои манбаъ, мутобиқи созишномаи байниҳукуматӣ дар бораи алоқаи байналмилалии автомобилӣ, ки низ дар душанбе дар ҷараёни нахустин сафари давлатии президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон санаи 9 марти соли 2018 ба имзо расида буд, ҳангоми интиқоли мунтазам ва ғайримунтазами мусофирон ва борҳо байни Тоҷикистону Ӯзбекистон аз ҷумла тавассути транзит аз қаламрави онҳо рухсатнома талаб карда мешуд. айни замон ҳамлу нақли бор миёни Тоҷикистон баъзе аз кишварҳои Осиёи марказӣ ва Русия аз ҷумла бо транзит тавассути қаламрави онҳо бидуни рухсатнома амалӣ карда мешавад, ки ин имкон медиҳад вақти интиқол ва хатари осебёбии борҳо хеле коҳиш ёбад, хабар медиҳад ин ниҳод. ин тадбирҳо аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон бо мақсади ноил шудан ба ҳадафи стратегӣ табдил додани ҷумҳурӣ ба кишвари транзитии минтақа андешта мешавад, зикр мекунанд дар вазорат. хабар медиҳад Азия плюс. давоми 20 рӯзи ҷараёни даъвати баҳории шаҳрвандон ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ, рафти иҷрои он дар ҷумҳурии Тоҷикистон 62% ташкил медиҳад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. таъкид шуд, ки дар ин радиф вилояти мухтори Кӯҳисони Бадахшон ва зиёд аз 20 шаҳру навоҳии мамлакат аллакай аз ҷанббасти ин чорабинӣ гузориш доданд. мақомоти вобастаи давлатии даъват дар шаҳру ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ натиҷаҳои иҷрои онро ба 66% баробар карданд. дар вилояти Хатлон масъулин вобаста ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ иттилоъ доданд, ки 76% иҷро шудааст. дар вилояти Суғд бошад, давоми 20 рӯзи ҷараёни ин маъракаи муҳими сиёсӣ аллакай 47% нишондоди даъвату гусели ҷавонписаронро ба сафи қуввоҳои мусаллаҳи кишвар ба итмом расонданд. ба ҳамин тартиб дар муддати 20 рӯз иҷрои нишондоди пешбинӣ гардида дар шаҳри Душанбе 41%-ро ташкил медиҳад. шурӯъ аз 23 апрели соли равон маҷмӯи фарҳангиву таърихии қалъаи Хуҷанд расман дари худро барои сокинону сайёҳон боз намуд. дар ин бора омири кулли маҷмӯи фарҳангиву таърихии қалъаи Хуҷанд ба хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғд иттилоъ додааст. шаҳрвандон метавонанд аз қалъаи Хуҷанд боздид кардаву истироҳат намоянд. тибқи иттилои манбаъ хизматрасонӣ, дар маҷмӯи фарҳангиву таърихии қалъаи Хуҷанд ба тариқи займ муайян шудааст. аз ҷумла барои шаҳрвандони хориҷӣ 100 сомонӣ, барои шаҳрвандони аз 16 сола боло 30 сомонӣ, барои то 16 сола 10 сомонӣ ва барои кӯдакони то мактаби ройгон.
ҳамчунин тибқи талаботи қонунгузорӣ барои ашхоси имтиёздор низ хизматрасони ройгон ба роҳ монда шудааст. дар мавҷ барномаи иттилооти хабар.